Салом, дӯстони азиз, бо шумо ҳастам Алиева Малика, серебряный директор ширкати Бонуфузи Фаберлик. Дӯстони азиз, апаю хоҳаро, имрӯз хостам каталоги навро ба ҳамаи шумо табрик гӯям ва дар аввалин рӯзи каталог барои шумо тӯҳфаҳои наву ҷолиб, аксияҳои наву ҷолибро пешниҳод кунам. Марҳамат, духтарои азиз, мана ҷиҳле ки дида истодаед, аксияҳои мо стиральни машина автомат, чихеле ки дида пилисос барои шахсоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд тӯҳфа дода мешавад. Духтарои азиз, ин аксияҳои ман дар таърихи Фаберлик аввалин бор мешавад ва шахсоне ки дар ин аксия иштирок карданд соҳиби тӯҳфаҳо гаштанд, дер накунед, шумо ҳам ба аксияи мо иштирок кунед.